Салом духтаро, якумаш гам идои меомадагигати ҳамаи табрик мекунам, ҳамаи гудакорам табрик мекунем. Ид омадистай, мо да чӣ дар кор, якум очерид попушӣ, ҳамаи размери гудакода попушӣ аст, даже гудаки навзодда, гудакҳои майда дая. Баёям иди якумшон. Иди якумшон муборак. Хона ба хона гаштаншон штобе удоб мебошад. Ҳамаи попуши ҳози омадагӣ ман баъд якта нишон медиҳам. Ҳози яке ора ҳамаша нишон медиҳам. Ҳамашон ҳам мулоиманд, ҳам хушрӯҳанд, ҳам барошон осонае, липучкаҳошон осонае, материалошон хушрӯай. Якта баъд нишон медиҳам. Лекин оз барои ид омадистай, гуфтам яке ора ҳамаи попушиҳоро нишон диҳам. Ҳам маҳкам, ҳам кушодагӣ, ҳамаш омадагӣ. Марҳамат кунед. Ҳамаи мондагӣ дар борашон ман ҳамаша дар описания нақл мекунам. Шумо фақат ози попушоя внимательно нигоҳ кунед, мондагиш ҳамаш якта ба якта нишон